бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш зияк гавҳаранд. ин мисраҳо имрӯз даромадгоҳи қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳидро дар шаҳри Ню-Йорк ором медиҳанд. ин паёми башардӯстонаи пурқувватро Саъдии Шерозӣ садсолаҳо пеш гуфта буд ва имрӯз ҳамчун шиори инсондӯстона барои тамоми башарият гардидааст. дар умум Саъдии Шерозӣ на танҳо ҳамчун шоир, балки як мутафаккиру муаллими мавриди эътироф қарор гирифтааст. ӯ тақрибан соли 1210 дар шаҳри Шероз ба дунё омадааст ва номи пуррааш Муслиҳиддин Абу Муҳаммад Абдуллоҳ Саъдӣ аст. Саъдӣ бо забони сода ва равон, вале пур аз маъно ва ҳикмат осор эҷод кард. шеър ва насри ӯ омехтаи таҷрибаи зиндагӣ ва диди ахлоқист. аз ин ҷост ки Саъдӣ бо ду китоби абадзиндаи худ «Бӯстон ва Гулистон» дар таърихи адабиёти ҷаҳон чун устоди ахлоқ ва ҳикмат шинохта шуд. мероси ӯ на танҳо бахше аз гузаштаи мост, балки роҳнамое барои оянда аст.